масъалаи тағйирёбии иқлим дар сархати рӯйдодҳои барномаҳои телевизионии дохилӣ ва хориҷии давлатҳои ҷаҳон ворид шудааст. зиёдшавии ҳарорат ва оқибатҳои гармӣ дар сайёраи замин ва таъсири он ба саломатии аҳолии дунё. Global climate is one of the many stories knocked off the front pages by this pandemic. За последние 5 дней почти 500 человек могли стать жертвами аномальной жары в канадской провинции Британская Колумбия, заявили правоохранители. How do we create a future in which both people and nature can thrive? инқирози наботот, нестшавии мавҷудот, робототехника ва дунёи саноат дар асри 21 ҷаҳонро бо мушкилоти беҳаду ҳудуд рӯбарӯ кардааст. бисёри олимони ҷаҳон аллакай ноумедӣ барои фардои ин табиат ва олами зиндаи ин сайёраи зебои коинот намуданд, ки ба гуфтаи онҳо то соли 2050 бо ин раванд сайёраи замин паноҳгоҳе барои ҳифзи табиат ва олами ваҳш аз хатарҳои глобалӣ нахоҳад дошт. изофа бар ин инсоният низ аз ин равандҳо дур нест. имрӯз тағйирёбии иқлим чӣ гуна бемориҳоро барои насли башар ба вуҷуд овардааст? экологҳо рӯйхати бемориҳоеро пешниҳод карданд, ки гармшавии глобалӣ аз нуқтаи назари сироятӣ ба кишварҳои гуногуни олам ба вуҷуд овардааст. зукоми парранда, паразитҳо, бемориҳои сироятӣ ва ҳатто вабо низ ба ин рӯйхат ворид мешавад. дар барселона олимон гузоришеро бо номи даҳаи марговар интишор карданд, ки тағйирёбии иқлим метавонад ба муҳоҷирати паррандаҳо таъсир расонад ва аз ҳама муҳим боиси афзоиши тамос бо паррандаҳои хоҷагӣ гардад, ки хавфи падид овардани бемориҳои навро дар байни сокинони ҷаҳон зиёд мегардонад. тағйирёбии иқлим имрӯз моро таҳдид мекунаду аз ҳар соҳили ҷаҳон ба мо зарба мезанад. боришоти аз ҳад зиёди борон ва ғайримавсимӣ, ифлосшавии уқёнусҳо, об шудани пиряхҳо, офатҳои зиёди табиӣ ва чандин фалокатҳои иқлимӣ имрӯз таҳдид ба ҷони инсонҳо мекунад. дар шароити кунунии ҷаҳон ҳатто тағйирёбии иқлим вазъияти COVID-19-ро низ мураккаб сохтааст, ки вобаста ба вазъияти иқлими ҳар минтақа вирус тағйири шакл карда ҳолати кишварҳои ҷаҳонро хавфнок кардааст. бо вазъияти иқлими ҳар кишвар ин вирус мавҷи тозаеро касб карда хавфияти сироятёбиро бештар намудааст. аксарияти бемориҳо имрӯз дар ҷаҳон дар робита бо афзоиши аз ҳад зиёди гармӣ ва ифлосшавии уқёнусҳо пайдо мешаванд. дар ояндаи наздик кишварҳои мӯътадил низ метавонанд ба ин категорияи ҷуғрофӣ гузаранд. аллакай дар саросари ҷаҳон зиёд шуданд фавти бемороне, ки бо сабабҳои номаълум ҷони худро аз даст медиҳанд. тибби муосир имрӯз ҳатто дар ташхиси баъзе бемориҳои асри нав нотавон мондааст. аксарияти мутахассисони соҳаи тиб омили пайдошавии бемориҳои навро дар асри тағйирёбии иқлим пайваст медонанд. яке аз нишонаҳои ошкори ин таҳаввулоти иқлимӣ фавти шаҳрвандони давлати Канада мебошад, ки дар таи чанд рӯз наздики 500 нафар бо сабаби шиддати гармо ҷони худро аз даст доданд. вируси нави COVID-19 ки имрӯз тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, дар ҳавои гарми хоб бисёр беҳад гарм метавонад ки то 15 дақиқа зиста бошаду
хоб нобуд шавад. Вале имрӯз мо мебинем ки ин беморӣ дар минтақаҳои мухталифи сайёра вобаста ба тағйирёбии иқлим ва вобаста ба иқлими маҳаллии ин минтақаҳо хоб шакли худро дигар кардааст. ва албатта дар ҳар гуна бемориҳо таъсироти иқлим ва ҷараёнҳои ҳавоӣ метавонанд ки ҳамин вирусҳоро ба минтақаҳои дигар паҳн намоянд. Чун вақте дар иқлим ин маҷмӯи бузургиҳои гуногуни метеорологӣ аст, ки дар он ҷа намнокӣ, ҳарорат, фишор ва вирус низ ҳамчун организми зинда метавонад ки дар ин ё он гуна шароити барояш мувофиқ хоб ё зист кунад ё нобуд шавад. Ва чун ин коронавируси навъи COVID-19 низ тавре мебинем дар иқлимҳои гарми тропикӣ, ки дар он ҷа намнокӣ низ то андозаи хоб баланд аст, тавонист ки як шакли худро комилан дигар кунад ва бисёр авҷ намояд. Ва дар ин ҷо таъсири амиқи иқлимро ба раванди инкишофи ё авҷёбии вирусҳо мушоҳида карда метавонад. ва айни замон чӣ дар ҷаҳон ва чӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки бемории COVID-19 аз нав дар мавҷи дуюм ба қайд гирифта шуда истодааст. ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки бемории ковид вобаста ба иқлими ҳар як давлат дар фаслҳои гуногун авҷ мезанад ва дар Тоҷикистони мо дар фасли тобистон ба қайд гирифта шуд. аз ин рӯ ман аз шаҳрвандон хоҳиш мекунам ки онҳо дар рӯзҳои гармӣ ба сайру гашт набароянд, дар шароити хона бошанд, масофаи иҷтимоиро риоя кунанд, бениқобҳои тиббӣ ба кӯчаҳо набароянд. яке аз сабабҳои зиёдшавии ҳамин бемориҳои мавсимӣ ки айни замон фасли гармо мебошад, ин нӯшидани обҳои хунуки ташначикан ва хӯрокҳои шабмондаe ки мо дар яхдонҳо мегузорем ва ё ин ки меваи сабзавоте ки мо дар яхдонҳо мегузорем ва баъдан субҳ гоҳон аз он истеъмол мекунем. аз ин ман ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳоло фасли тобистон аст, хӯрокро аз рӯи меъёр ҳамон миқдори омодан намудан лозим аст ки ҳамон шом мо онро истифода барем ва то субҳ нагузорем ки истад. офатҳои табиӣ ба таври фоҷиавор рӯз аз рӯз зиёд мешаванд ва ин ҳодисаҳои табиӣ доманагири тамоми давлатҳои ҷаҳон шудааст. тибқи оморҳо ҳамасола дар сартарин қитъаи олам Антарктида сардии вазиши ҳаво на камтар аз 100 дараҷаро дар бар мегирифт, вале таи чанд соли кунунӣ сардии вазиши ҳавои он поёнтар аз 70 дараҷа гаштааст ва ё дар Федератсияи Россия минтақаҳои маъмулан сарди он имрӯзҳо то 36 дараҷа гарм шудааст ва офатҳои табиӣ дар ин ҷо зиёд шудаанд. дар тӯли 50 соли охир дар натиҷаи фаъолияти инсонӣ бо сӯзонидани сӯзишвориҳои зеризаминӣ дар поёни атмосфера ба қадри кофӣ гази карбонат ва дигар газҳои гулхонаӣ ҷамъ оварда шудаанд, ки гармии зиёдатиро ба бор меоранд ва ба иқлими ҷаҳонӣ таъсир мерасонанд. бо ин сабаб сатҳи уқёнусҳо меафзояд, перяхҳо об мешаванд ва воришот тағйир меёбад, ҳодисаҳои шадиди обу ҳаво шадидтар мешаванд ва тағйирёбии иқлим ба саломатии инсонҳо таъсири манфӣ мерасонад. имрӯзҳо мавқеияти корхонаҳои азими саноатӣ дар олудакунии ҳавои замин басу чашмрас гардидааст, ки болои ин ҳама ҳушдорҳо аз тамоми ҷаҳон ҳеҷ корхонаи олудакунанда аз фаъолияти худ даст накашидааст. мантиқан дар ин сурат кадом роҳ саҳеҳ аст? бо фаъолияти корхонаҳои бузурги иқтисодӣ маҷмӯи зиндагии мо ба он пайваст аст ва бо ин роҳ таъмини зиндагии мардум осон гардидааст ва дар айни сурат боз мушкилоти таъминоти мардуми ҷаҳон боиси хавфу хатари саломатии худи мардумони ҷаҳон шудааст.
роҳи дуруст кадом аст? ояндаи мо чӣ тавр аст? ба ин саволҳо чӣ гуна бояд ҷавоб дод ва мушкилиҳоро чӣ гуна бояд бартараф кард? гарчанде ки гармшавии глобалӣ метавонад баъзе манфиатҳои маҳаллӣ ба даст орад ба монанди марги кам дар иқлими мӯътадил ва афзоиши истеҳзоли ғизо дар минтақаҳои алоҳида, вале ба андешаи мутахассисон таъсири умумии тағйирёбии иқлим эҳтимолан манфӣ хоҳад буд. ҳарорати ниҳоят баланди гармии ҳаво бевосита ба марг аз бемориҳои дилу раг ва роҳҳои нафас бахусус дар байни пиронсолон оварда мерасонад. масалан, ҳангоми гармии зиёди тобистони соли 2003 дар аврупо зиёда аз 70 000 фавти иловагӣ ба қайд гирифта шуд. бо ин хулоса ҳарорати баланд дар ҳаво сатҳи озон ва дигар моддаҳои ифлоскунандаро баланд бардошта бемориҳои дилу раг ва роҳҳои нафасро шадидтар мекунад. корхонаҳои саноатӣ вақте ки чанд муддат аз фаъолият боз мондан, махсусан тайёраҳо ки бевосита таъсироти манфии худро ҳам дар шакли садо ва ҳам дар шакли сӯзиш ворид ба атмосфера мерасонанд, муваққатан боз истоданд. комилан аз ин нуқтаи назар мо гуфта метавонем ки сатҳи дараҷаи партовҳо ба атмосфера коҳиш ёфт ва он хулосаҳои коршиносони оид ба масъалаи иқлим ки назари худро ба кам шудани партовҳо дар сатҳи атмосфера пешниҳод карда буданд, хоб дуруст аст, чунки дар чанд даҳсолаҳои ахир ҳамин гуна шаффофияти атмосфера ба қайд гирифта нашуда буд. дар вақти гармии шадид сатҳи гардҳои гардиши растанӣ ва дигар аэроаллергенҳо зиёд мешаванд. онҳо метавонанд нафасро таҳрик диҳанд ки ин ҳолат тақрибан 300 миллион нафарро дар ҷаҳон фаро мегирад. интизор меравад ки болоравии ҳарорати ҳаво ин ҳолатро афзоиш диҳад. офатҳои табиӣ ва тағйирёбии шакли боришот. дар саросари ҷаҳон миқдори офатҳои марбут ба обу ҳаво нисбат ба солҳои 1960 бештар аз 3 маротиба афзудааст. ин офатҳои табиӣ ҳар сол боиси марги беш аз 60 000 инсон асосан дар кишварҳои рӯ ба тараққӣ мешавад. баланд шудани сатҳи баҳр ва ҳаводиси рӯзафзуни шадиди обу ҳаво хонаҳо, корхонаҳои иқтисодӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва дигар хадамоти заруриро хароб месозад, ки зиёда аз нисфи аҳолии кураи замин дар масофаи 60 километр аз баҳр зиндагӣ мекунанд. мумкин аст одамон маҷбур шаванд ки ҷои зисти худро тарк намоянд, ки дар навбати худ хатари оқибатҳои гуногуни саломатӣ аз бемориҳои равонӣ то бемориҳои сироятиро зиёд мегардонад. олимони хадамоти гидрометеорологии Америка мушоҳида карданд ки аллакай дар ин мавсим сатҳи оби уқёнусии ҷаҳонӣ ки 2 сантиметр пешгӯӣ карда мешуд, хоб 4 сантиметр боло рафтааст. ин маънои онро дорад ки ба оби уқёнуси Атлантика оби хоб ширин, яъне дар давраи солҳои 1975 то соли 2000 хоб 8000 километри куби оби ширин ба уқёнуси Атлантика аз перияхҳои Исландия, Гренландия ва дигар перияхҳои қутби шимолӣ ворид гашудааст ва дар ибтидои асри 21 имрӯз мо дар 20 солаи аввали он қарор доштем, аллакай 13000 километри куби расидааст, ки ин боис ба хоб дигаргунии кулли иқлим дар саросари ҷаҳон оварда мерасонад. шаклҳои тағйирёбандаи боришот эҳтимолан ба таъминоти оби тоза таъсир мерасонад. набудани оби бехатар метавонад гигиенаро зери хатар гузошта хатари бемориҳои дарунравиро афзоиш диҳад, ки ҳар сол тақрибан 760 000 кӯдаки то 5 соларо аз байн мебарад. ҳолатҳои шадиди камобӣ боиси хушксолӣ ва гуруснагӣ мегардад. то охири асри 21 тағйирёбии иқлим метавонад боиси афзоиши шумора ва шиддат гирифтани хушксолӣ дар сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ гардад.
обхезиҳову боришоти шадид низ дар ин аср афзоиш хоҳад ёфт. селҳо захираҳои оби тозаро олуда мекунанд, хавфи бемориҳои аз об сироятшавандаро афзоиш медиҳанд ва заминаи парвариш барои ҳашаротро аз қабили хомӯшакҳо фароҳам меоранд. обхезӣ инчунин сабаби ғарқшавӣ, бардоштани осеби ҷисмонӣ ва ба хароб шудани хонаҳои истиқоматӣ оварда мерасонад. баланд шудани ҳарорат ва тағйирёбии шакли боришот эҳтимол дорад ки истеҳсоли маҳсулоти хӯроквориро асосан дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон кам кунад, ки то соли 2020 дар баъзе кишварҳои африқо ин нишондиҳандаро то 50% оварда расонид. ин афзоиши норасоии ғизо ва камғизоиро ки ҳар сол 3,1 миллион нафарро мекушад афзоиш медиҳад. яке масъалаи дигаре ки тағйирёбии иқлим ба он таъсироти манфӣ мерасонад, ин захираҳои обӣ ва инчунин биёбоншавӣ дар саросари ҷаҳон аст. чунки аллакай мо мушоҳида мекунем ки 2% тамоми хушкии замин ба заминҳои хушкида мубаддал гардидааст. чун вақте заминҳои хушкида мубаддал гардид ва ҳамин протсесс, яъне ҳамин раванд аллакай дар 50-солаи баъди дуюми асри 21 ба 10% мерасад ва вақте албатта ки биёбоншавӣ рӯи кор омад, ҳосилнокӣ низ коҳиш меёбад ва дар натиҷа ҳар гуна касалиҳо аз ҳисоби эрози хок ба вуҷуд меоянд ва дар натиҷаи гирдгаштҳои сиркулятсионии локалӣ ё ин ки минтақавӣ инҳо метавонанд ки ба дигар минтақаҳо паҳн шаванд ва ҳамчунин он таъсироти тағйирёбии иқлим ки таъсироти манфии худро ба захираҳои обӣ мерасонад, бештар ба бемориҳои эпидемиологӣ оварда мерасонад, махсусан леамблиоз, гепатити А ва исҳоли хунин ва инчунин дигар касалиҳоро метавонад ки тавассути об дар организми инсон ва умуман дар минтақаҳои дигар паҳн намояд. таҳлилҳои таъсири солимии тағйирёбии иқлим метавонад хеле ноҳамвор бошад. дар асоси як қатор оқибатҳои саломатии мутахассисон ба ин хулоса омаданд ки новобаста бо назардошти рушди иқтисодӣ ва пешрафти тандурустӣ, тағйирёбии иқлим дар як сол метавонад 250 000 фавти иловагӣ ба бор орад, ки бо ин омор аз таъсири гармӣ ҳар сол 48 000 пиронсол ва аз камғизоӣ 95 000 кӯдак аз дунё мераванд. тағйирёбии иқлим ба ҳама гурӯҳҳои аҳолӣ таъсир мерасонад, аммо баъзе гурӯҳҳо нисбат ба гурӯҳҳои дигар осебпазиртаранд. одамоне ки дар давлатҳои хурди ҷазиравии рӯбатараққӣ ва дигар минтақаҳои соҳилӣ ва минтақаҳои қутбӣ зиндагӣ мекунанд, осебпазиранд. метавонем ки таъсироти антропогенӣ ба раванди тағйирёбии иқлим ба ғоят бузург аст ва он инсоният метавонад ки бо фаъолияти худ ҳам ин ҷиҳатҳои манфии иқлимро низ коҳиш дода бошад. масалан корхонаҳои саноатие ки имрӯз фаъолият мекунанд, дуруст аст ки онҳо таъминоти зиндагии рӯзафзуни башарро таъмин мекунанд, вале барои пешгирӣ аз партовҳои иқлим пеш аз ҳама дар бахши энергетика рӯй овардан ба сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия ва дар соҳаи саноат бошад дубора коркард намудани ашёҳои хоме ки партофта мешаванд ва мо ҳама сола мебинем ки то ҳудуди 5 миллион тонна қариб ба пластмассу дигар маводҳои нафтӣ ба уқёнуси ҷаҳонӣ партофта мешавад. маълум аст ки экосистемаи об вайрон мешавад ва ин як сикл, як даври муайяни табиат аст ки яъне ҷузъҳои он вақте аз кор мондан он метавонад ки албатта ба компонентаҳои ё ҷузъҳои дигари ҳамин сикл таъсироти худро расонида бошад. баъд аз зуҳури COVID-19 ба гуфтаи иқлимшиносон то кунун атмосфераи замин пас аз тараққиёти техникӣ то ба ин дараҷа аз газҳои ғализ тоза нагардида буд. ин вирус ба ҳолате ки атмосфераи заминро овард, бо кӯшишу талоши ҳеҷ созмон ва давлате то кунун ба даст оварда нашуда буд ва табиати зинда нафаси дубора холӣ аз ҳавои олуда кашид. вале афсӯс ин раванд дер давом накард
бо назардошти ин ҳама пешрафту тараққиёти башарӣ мардуми сайёра бо фоҷиаҳои зиёди иқлимӣ рӯбарӯ мешаванд ки роҳи ҳалле барои бартараф кардани ин ҳодисаҳо аз сабаби худхоҳиҳои зиёди ширкатҳои азими иқтисодӣ дигар намондааст. зеро ҳар қадномае ки токунун баста шуд аввалан аз тарафи худи давлатҳои пешсафи ин равандҳо поймол гардид. ин ҳолат то замоне идома меёбад агар вазъият ва хостаҳо иваз нашаванд. дар сурате замин эҳё мегирад ва умри дубора ба худ ва сокинони худ мебахшад агар мо ҳар як фарди сайёра барои беҳтар шудани он кӯшиш намоем. бинандагони азиз, бо ҳамин барномаи мо ба анҷом мерасад. Бо барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон бимонед.